Килиан Мбаппе ПСЖ-ро тобистон тарк мекунад ва ин гузариш ба корномааш таъсири калон мерасонад. Барои ба дастовардҳои бузург расидан ҳамлагари фаронсавӣ ба Реал Мадрид гузариш мекунад. Агар аз як тараф гапсари пул равад, аз тарафи дигар зане аст ки ба ояндаи Мбаппе таъсири калон мерасонад. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. модари Мбаппе ки феълан агенти ӯ ба ҳисоб меравад, ҳанӯз 3 сол пеш барои гузариши Мбаппе ба Реал Мадрид корҳоро шурӯъ карда буд. Килиан дили миллионҳо мухлиси мадридиро соли 2021 шикаст, чунки ӯ гузариш ба Сантьяго Бернабеуро рад кард ва бо ПСЖ шартнома бо рекорди ҷадид ба имзо расонид. Он вақт модари Мбаппе бо истифода аз диққати Реал тавонист ки маблағи калоне аз ҷайби сармоягузорони ПСЖ ба даст орад. Реал бошад дарк кард ки Мбаппе дар охир дар Париж мемонад ва сардӣ дар муносибати dastavу бозингар ба вуҷуд омад. Барои нигоҳ доштани Мбаппе дар Париж ҳатто президенти Фаронса Эммануэл Макрон ҳам миёнорав шуд то Килиан мавсими 2021-2022 дар дастаи ПСЖ боқӣ монад. акнун ба назар барои модари Мбаппе хурсандии фарзандаш аз миллионҳо доллари шайхҳо болотар истодааст ва ӯ ПСЖ-ро огаҳ кард ки Килиан охири мавсим ба дигар даста хоҳад гузашт. дастаи муддаӣ барои шикори Мбаппе бошад, Реал Мадрид мебошад. шумо чӣ фикр доред? оё Килиан билохира ба Мадрид кӯч мебандад ё дар охир боз пул кору борро ҳаллу фасл мекунад? фикратонро дар комментария қайд карда навори ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.